бародари хоҳро, имрӯз мусобиқаи вилоятӣ тамом шуд. Сета конибодоми чемпиони вилоят шуданд. Дастгирӣ кунтон, распаснак ҳама бинад, ҳама варзиш ки машғул шуд, якта дута дуюм ҷой гирифтанд, якти дига Илҳом гуфтаги бачаҳоро мебинитон. Чемпиони Осиё, чемпиони Средняя Азия шуд. Тошканба рафта, қирғизу қазоқу ӯзбек ҳамаша дастрочна бурда чемпион шудагӣ, ҳамаша мебинитон. варзишгарои мои дастгирӣ кунтон. Илоҳим ҳамаи фарзандони мо ҳамааш варзишгари номдор шавад. бародару хоҳрон, ҳама салом. Мана варзишгарони Конибодом. Номатон чӣ? Исломҷон? Сулаймонҷон. Шумо? Ҳасанҷон. Осимҷон. Ион ҷои якума гирифтанд. Мусобиқаи вилоятӣ. Номи Конибодоме боло бардоштан. Ин одамам якума пепевадар намешинасем. Хонатон акҷо шинос кунитон? Испания. Хоҷали Чила. Ана ин бародарамо Ҷавонон 25. ҷои дуюма гирифтидан? Ҷои дуюм. Вилояти дуюм ҷой гирифтан, вале имсол худохоҳад бо якум мешан. Ҳамиҳо ҳамаш молодец, номи Конибодомо боло баштаги бачаҳо. Дастгирӣ кунтон, лайк монда, ва распастринг кунтон, бисёр одамо бенадиёна. Молодец. Ҳоло бо якти дига мекои меоем ҳам чемпион шудагӣ. Конибодом бокс ки заниматься кунтон, сувер мечтон. Бокс фойдаса. Ягон гутиён? Ама закон. Братья, за себя можете постоять, если будете заниматься боксом. Правильно. Саломат бошед. Спорт это сила. Ҳозир якти дига чемпиона меоем. Сои мураббиҳошо нишон медиҳем ҳозир. Мани Акмалҷонам Конибодоми чемпион шудам. Чемпиони Осиё. Хонатон акҷо? Конибодом кӯчаи Аъзамқамол. Кӯчаи Аъзамқамол чемпион шуд. Ина мураббиашо Рамунако. Мураббиашо Рамунако ҳозир меёбем мураббиашона. Спортка ки машғул шаведсон. Раҳмат. Ана ин Илҳомҷон Дашқарантоғ чемпиони Осиё шуд соли гузашта. Средняя Азия мегӯяд чемпионат. Тошканба рафта, қазоқу ӯзбека. Бок кеди бозӣ кардӣ? қазоқ, қирғиз, ӯзбека ҳамаша бурид, чемпион шуда омад. Инам вай зодгоҳи Конибодом. Дастгирӣ кара лайк монитон фақат. Мана мурабби якта варзишгар. Кали шогирд. Мурабби ҳамун чемпион. Мурабби варзишгаро, мурабби калони Конибодом. Яъни ёшоан шумо Рамунако. Ҳама дастгирӣ кунтон, ҳама боксро фақат биёд, варзиш кади машқ кунад. Ҳама хайр.